салом дӯстон, Реал Мадрид дигар намедонад бо Эден Азар чӣ кор кунад. Футболбози белгитабор дар Мадрид танҳо нақши сайёҳро мебозад. Маблағи калон мегирад, ба майдон ворид намешавад. Танҳо бар зарари хазинаи мадридиё кор карда истодааст. Тибқи хабарҳо дастаи шаҳри Мадрид ба ҳадде расидааст ки омодаи равон кардани ин футболбоз ба дилхо даста ва ба ҳар роҳ мебошад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин бозингар гап мезанем ва мавзӯи дигар ҳам дорем ки ба шумо писанд меояд. Танҳо ҳаминро хоҳиш мекунем ки ба канал подписатсия карда ин видеоро лайк монед, то ин ки ба дигарон ҳам паҳн шавад. Дӯстон, то 5 чемпионатҳои аврупоӣ бозии худро идома дода истоданд ва моро то рақобатҳои интизор аст. Дар Фаронса ПСЖ дар майдони худ Монакоро пешвоз мегирад. Дар Испания бошад бозии асосии ин ҳафта баргузор мегардад. Дерби мадридӣ байни дастаҳои Реал ва Атлетико. Оё Бензема бо Винисиус метавонанд ғалабаи муҳимро ба дастаи худ тақдим кунанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Аз ам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар Мадрид кайҳо пай бурданд ки Азар ба формаи замони Челси баргашта наметавонад. Музди маоши бозингари белгитабор 40 миллион дар як сол мебошад. Ӯ ва Гарит Бейл дар дастаи шаҳри Мадрид аз ҳама бештар маблағ ба даст меоранд ва тавре маълум аст, фоидаашон ба даста ба ҳеҷ баробар мебошад. Моҳонаи ҳажман калони Азар монеаи асосӣ барои фиристодани ин футболбоз ба дастҳои дигар шудааст. Гуфта мешавад ки мадридиё Азарро бо ҷону дил ба иҷора равон мекунанд. Агар дастаи бо пешниҳоди арендаи футболбози белгитабор муроҷиат кунад, мадридиё бо чашмони пӯшида ба дилхо коғаз имзояшонро мегузоранд. Дар Реал умед доранд ки Азар дар ним мавсим метавонад дар сафи дастаҳои дигар бозии хуб нишон бидиҳад ва пасон тобистон ба Мадрид баргардад. Ва аммо ин ҷо ҳам мушкилӣ сар мезанад. Азар намехоҳад дар авзанаи зимистона аз Испания равад. Гап сари он меравад ки чанде пас дар оилаи Азарҳо фарзанд ба дунё меояд. Эден мехоҳад ки ин ҳодисаи фараҳбахш маҳз дар Испания рух бидиҳад. Агар ин тавр бошад, Реал Мадрид метавонад вингери 30-соларо ба дастҳои шаҳри Мадрид ба иҷора диҳад. Барои мисол, клубҳои мисли Райо Великано, Хитафе метавонанд ним мавсим бозингари мазкурро дар ҳаят ҷо бидиҳанд ва ба ӯ вақти зиёди бозиро ҷудо кунанд. Аммо тавре гуфте, мушкилии асосӣ музди маоши калони футболбози белгитабор мебошад. Чунин моҳонаро танҳо дастҳои бузург ба худ иҷоза дода метавонанд. Бо дар назардошти мавсимҳои заифи Азар ва осебҳои пайвастаи ӯ, ҳеҷ дастаи топ бо амбитсияҳои бузург Эденро ба сафи худ ҷалб намекунад. роҳҳои гуногун равон кардани футболбозон ба иҷора вуҷуд доранд. Барои мисол, дастҳо метавонанд ба қарори ду қисм кардани маоши Азар биёянд. хулоси гап, Азар барои Реал дарди сар ва устуғон дар гулӯ шудааст. ба сатҳи баланд баромадани бозии Винисиус мавқеи танги Азарро чунон торик кард ки акнун рӯшаниро танҳо дар ҳайати дастҳои дигар бояд ҷуст. ҳолати кунунии Барселона ҳатто мухлисони Реалро ғамгин мекунад. Агар кор ҳамин тавр ҷараён бигирад, дастаи асосии Каталония Испаньол хоҳад шуду. Барои Реалу Атлетико ҳеҷ кас аз Каталония муқобилати арзанда нишон дода наметавонад. бо сабаби набаромадани Барса ба даври плей-оффи Лигаи Чемпионон роҳбарият ба хулоса омадааст ки бояд чанд футболбоз ба бозор бароварда шаванд. гап сари он меравад ки рафтани дастаи Каталония ба Лигаи Аврупо зарбаи калон ба буҷаи даста шуд. аз ҷиҳати молиявӣ ин зарари ҷиддӣ овард. Барса беш аз 30 миллион евроро аз даст дод. акнун ҳо метавонанд моли Бенфика шаванд. дар Каталония бовар доштанд ки Барса метавонад ба даври плей-офф барояд. бо ин роҳ каталониё чанд мушкилии худро ҳал мекарданд. чунин нақша барбод рафт, роҳбарият ба план Б таваҷҷӯҳ карданд. се футболбози ҳайати асосӣ ба фурӯш бароварда мешаванд. гап сари Френки де Йонг, Сержино Дес ва Марк Андре Тер Штеген меравад. Барселона ба пул ниёзи бузург дорад. онҳо нақша доранд ки аз Сити Ферран Торресро бо нархи 45 миллион евро харидорӣ кунанд. барои ин лозим аст ки аз фурӯхтани чанд бозингар маблағ ба даст ояд. дарвозабони олмонии Барса Тер Штеген имсол баромади заиф дорад. дар қиёс бо солҳои беҳтарини худ, ӯ кӯдакеро мемонад ки нав дарвозаи футболиро дидааст. аз сентябр то ин ҷониб Тер Штеген танҳо дар як бозӣ ба дарвозааш гол сар надод. ин бозии нахустини хави дар Барса буд ки бар зидди Эспаньол Каталониё бо ҳисоби 1-0 дастболо шуданд. Сержино Дес барои Барселона Дани Алвеси нав нашуд ва намешавад. мисоли охир бозии заифаш бар зидди Бавария буд ки Алфонсо Девис дар канор ӯро ба бозичаи худ табдил дод. Френки де Йонг ҳам вақтҳои охир он бозингаро намемонад ки Барса метавонад дар гирдро атофи ӯ бозиро ба роҳ монад. ҳамватани ӯ Дер Кют ишора намуд ки де Йонг тавре бозӣ мекунад ки гӯё як қопча
андиша картошкаро пуштура карда шуда бошад. Лек ба ҳар ҳол мухлисони Барса аз кули он бозингароне ки айни ҳол дар Каталония ҳастанд, маз ба Де Йонг боварии бештар доранд. Мино Райола, агенти бозингари дастаи Боруссия Дормунд Эрлинг Холланд атрофи ояндаи клиенти худ ибрози андеша кард. Райола қайд намуд ки ҳамлагари норвегӣ ба яке аз дастаҳои бузурги Аврупо мегузорад. Ӯ 4 дастаро ба забон овард: Реал Мадрид, Манчестер Сити, Барселона ва Бавария. Ба суоли кай Холланд ба яке аз ин дастаҳо меравад, агенташ чунин ҷавоб гардонд: мо ҳама медонистем ки ин рӯз фаро мерасад. Боруссия Дормунд ҳам ин ҳолатро пай мебарад. Холланд бояд дар дастаҳои бузургтарин бозӣ кунад. Ё тобистони соли 2022 ва ё дар фасли гармои 2023 ӯ ба яке аз клубҳои топ меравад. Бо эҳтимоли зиёд маҳз тобистони соли 2022 мо Эрлингро дар дастаи дигар хоҳем дид, гуфт Райола. Аз ин бармеояд ки Холланд тобистони меомадагӣ Дормундро тарк мекунад. Дар баробари тимҳое ки Райола ишора кард, боз Челси ва Манчестер Юнайтед ҳам дар талоши харидани бозингари норвегӣ хоҳанд буд. Яке аз вазифаҳое ки дар назди сармураббии кунунии Манчестер Юнайтед Ралф Рагник гузошта шуд, маҳз ҷалби Холланд ба дастаи шаҳри Манчестер мебошад. Челси бошад кайҳост ки ба ин бозингар чашм андохтааст. Манчестер Сити ҳамлагари марказӣ надорад ва ин норасоиро Пеп Гвардиола мехоҳад бо даъвати ё Холланд ва ё бартараф намояд. Барои ҳама ин дастаҳо метавонад Бавария хатари ҷиддӣ бошад. Дастаи шаҳри Мюнхен дар шикори бозингарони хуби Бундеслига маҳорати олӣ дорад. Шумо чӣ дӯстон, Эрлинг Холландро дар кадом аз ин дастаҳо дидан мехоҳед? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.